дар арафаи фасли баҳору ҷашни наврӯзи оламафрӯз ки оламиёнро мафтуни худ сохтааст, тасмим гирифтем ҳамроҳи сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат хатсайри махсусе ташкил намоем. таъкид менамоем ки дар сайёҳати имрӯза аввалин хатсайри агротуризмро ҳамроҳи сайёҳон дар нақша дорем. биёнагони азиз, нашри навбатии барномаи хатсайрро аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Дургард манзури шумо менамоем. ногуфта намонад ки хатсайри имрӯзаи мо ба дараи зебоманзари Қаратоғ, аниқтараш ба якчанд деҳаҳои зебои ин дара, аз ҷумла деҳаи Қаратоғ, деҳаи Шурхок ва инчунин хонамузеи шоир Мирзо Турсунзода роҳандозӣ мегардад. шумо низ моро тӯли сафар ҳамроҳ бошед. ҳамчунин моро дар ин сафар як гурӯҳ сайёҳон аз дохилу хориҷи мамлакат ҳамроҳӣ мекунанд. меравем. ҳамин тавр мо роҳ пеш гирифтем ҷониби деҳаи Қаратоғ. ин деҳа бо мавзеи ҷолибу асрорангези Тешиктош ном баровардааст. дар тарҷума ин ном маънои санги сурохшударо дорад ки дар воқеъ чунин аст ва ривоятҳои хеле зиёде низ дорад. дар аввал яке аз роҳбаладони хатсайр Суҳроб ба мо дар бораи мавзеъ маълумот дода, яке аз ривоятҳои нисбатан маъруфтари Тешиктошро ба мо нақл кард. Люди по-разному говорят. Они говорят, что ей много тысяч лет. Ну, ладно, мы не будем говорить о тысячах лет. Возможно, но древнее место. И вот вопрос возникает, зачем вообще нужна была эта дырка в горе? Потому что выход ее вот отсюда, вот на эту, с этой части она выйдет, с этой стороны. Зайдем с той, а выйдем с этой стороны. И говорят, что когда-то здесь жил один бедняк, река была повыше, и он любил одну девушку богатого человека. И вот он очень хотел жениться на этой девушке, но отец девушки говорит: ну как, я тебе отдам, ты что-нибудь сделал такого? Или у тебя денег нет, у тебя имени нету? И вот он говорит: прорубишь здесь нужно было воду провести, это один из вариантов, воду провести через эту скалу, прорубишь, воду проведешь до туда. Здесь раньше жители говорят, здесь были дома стояли. И говорит, только тогда вот я подумаю еще о том, отдать тебе за тебя свою дочь или нет. Но, говорит, произошло землетрясение, он прорубить-то прорубил, но вот в землетрясении этот молодой человек погиб. То есть вот такая история. Она романтическая, красивая. Насколько правдоподобно, ну, наверное, нам уже трудно об этом судить. Но посмотреть ее мы можем. Можно сейчас пройти. тавре маълум мегардад, солҳо боз миёни сокинони деҳа анъанаи роиҷ аст ки ҳар маротибаи тӯи аросию домодӣ гузаронидан шаҳру арӯсро ба ин ҷо барои тамошою расм гирифтан меоранд, то робитаи муҳаббаташон қавию устувор ва абадӣ бошад. мо низ чун анъанаи нек барои пойдории робитаҳои дӯстиву рафоқати худ бо сайёҳон расми гурӯҳӣ гирифтем. барои баромадан то ба даромадгоҳи ғори сангин ҳамчунон пайроҳаи сангӣ сохта шудааст. масофаи сурохии кӯҳи сангин тақрибан 20 метр мебошад. даромадгоҳи ғор ба қадри як қади одам ва баъди зиёдтар дохил рафтан баландии он паст шуда дар ниҳоят ба 50 сантиметр мерасад. агар ҳангоми даромадан ба ғор одамро яккаме воҳима ва тарс зер кунад, дар вақти баромадан шумо ба ҳайрат меояд ки роҳи ғор шуморо ба куҷо овардааст. аз тарафи дигари ғор мо аз домонаи кӯҳи сангӣ баромадем. аз ин тараф манзара тамоман дигар аст. барои сайёҳон маҳз дар ҳамин тарафи ғор таваҷҷӯҳашон ба ривояти Тешиктош зиёдтар гардид ва бештар ба табиати он мароғ зоҳир карда, дар чунин як мавзеи ғайриоддӣ расмҳои хотиравӣ гирифтанд.
пас аз фаромадан аз домонаи кӯҳ бо роҳи дигар инҷо якчанд нафар аз сайёҳон бо гулдозиҳои дастии ҳунарманди деҳаи Қаратоғ дар пасманзари дарахти ғарқи гул расмҳо гирифтанд. сипас хатсайри мо роҳ ҷониби деҳаи шурхоки ҷамоати деҳоти Қаратоғ гирифт. инак бо роҳҳои пурпечутоби кӯҳӣ пеш рафта мо каме дуртар аз даромадан ба деҳаи шурхок дар манзараи зебову сабзпӯш истодем. воқеан ҳам манзараи атрофи ин мавзеъ хеле ҳам дилошубу ҷолиб ва дилрабо буд, ки сайёҳон ба ҳар тараф пароканда шуда дар беҳтарин гӯшаҳо аксҳои хотиравӣ мегирифтанд, махсусан дар ин тараф, ки беҳтарин намо ба деҳаҳои поёнӣ ва кулли ҳудуди шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Шаҳри Нав кушода мешавад. ҳавои мусоиди баҳор имкон медод, ки расмҳо бо рангорангии табиӣ бардошта шаванд. аз чеҳраҳои сайёҳон ва наврасон дида мешуд, ки хеле аз ин гӯшаи табиат ҳаловат мебаранд. каме баъдтар ба хатсайри мо гурӯҳи дигари сайёҳон ҳамроҳ шуданд, ки онҳо низ ба хоҷагии оҳупарварии деҳаи Шурхок рафта истода буданд. тавре маълум мегардад, ҳавасмандии сайёҳон барои дидани хоҷагии оҳупарварии Шурхок хеле ҳам зиёд аст. пас аз каме дигар расм гирифтан мо роҳи худро идома додем. нақлиётҳои худро дар гӯшаи гардон карда гузоштем ва лавозимоти заруриро бо худ гирифта ба қисмати пиёдагардии хатсайрамон оғоз кардем. биандагони азиз, инак пас аз тай намудани бештар аз 60 километр роҳ расидем ба деҳаи шурхоки дараи Қаратоғ, шаҳри Турсунзода. ва ногуфта намонад, ки дар ин хатсайр моро ҳамроҳӣ мекунанд 11 нафар сайёҳон аз дохилу хориҷи мамлакат. айни ҳол мо роҳ пеш гирифтаем ба ҷониби хоҷагии оҳупарварии деҳаи шурхоки дараи Қаратоғ. моро тӯли сафар ҳамроҳ бошед. меравем. ҳамин тавр аз ин ҷо лозим аст, ки тақрибан 2 километр роҳро то ба хоҷагии оҳупарварӣ тай намоем. аз кӯпруки чӯбини деҳаи Шурхок гузашта тавассути пайроҳаҳои ҳанӯз намулоишшуда ба болотари деҳа баромадем. ин ҷо қайд кардан зарур аст, ки ба ғайр аз сайёҳати аграрии тамошои ҳудуди хоҷагии оҳупарварӣ, инчунин сайёҳати аспсаворӣ низ ба сайёҳон пешниҳод карда мешавад ва сайёҳон имкон доранд, ки дар табиати нотакрори мавзеъ савори асп шаванд. барои савори асп шудан ба ҳавасмандон инчунин роҳбалад махсус шуморо роҳнамоӣ мекунад. аз миёни хоҷагиҳои дигари деҳқонии сокинони деҳаи Шурхок гузашта ниҳоят ба хоҷагии оҳупарварӣ расидем. тавре маълум мегардад, ин ҷо дар ҳудуди хоҷагии ҳамсоя парвариши шутур низ ба роҳ монда шудааст, ки сайёҳон аз онҳо бо шавқи зиёд дидан карданд. бештарини сайёҳони имрӯз бо мо буда бори аввал аст, ки шутурро аз наздик мебинанд ва қисми дигари сайёҳони дохилӣ акнун фаҳмиданд, ки дар Тоҷикистон низ парвариши шутур ба роҳ монда шудааст. ба ҳудуди ҳифзшавандаи хоҷагии оҳупарварии деҳаи Шурхок ворид шуда, мо мафтуни зебоӣ ва дилрабоии табиати бою рангини он шудем. зеро дар омадан замон мушоҳида кардем, ки сари ҳар як қадам сайёҳон дар ҳар гӯшаи диққатҷалбкунанда акс мегирифтанд. маслан назди дарахтони пургул, коҳдон, қамишзор, сангҳои аҷоиб ва умуман ҳар ҷое ба назар ҷолиб. дар ҳақиқат ҳам манзараҳои бою рангини ин мавзеъ шоистаи васфи шоирона аст. дар ҳар қадами навбатӣ шумо манзараи тамоман дигареро барои худ кашф мекунед. биандагони азиз, ногуфта намонад, ки хатсайри имрӯзаи мо, ки ба хоҷагии оҳупарварии дараи Қаратоғ дар фасли баҳор ва айёми ҷашнгирии Наврӯз роҳандозӣ гардидааст. дар ин ҷо сайёҳон аз дохилу хориҷи мамлакат гирд омаданд ва як сайёҳати хеле хубе ҳам доранд. албатта ин манзараи зебое, ки мебинед, ба хоҷагии оҳупарварӣ дохил мешавад. майдони он бештар аз 600 гектарро ташкил медиҳад. дар ин ҷо ба ғайр аз оҳу низ як қатор ҳайвонҳои дигар низ парвариш мешуданд, ки сайёҳон аз он дидан карданд ва расмҳои хотиравӣ низ гирифтанд. моро ҳамроҳ бошед. майдончаи истироҳатию фароғатии хатсайрамон хеле ҳам барои тамошои манзараҳои гирду атроф, махсусан тамошои оҳувон мувофиқ буд.
гӯшаи чой дар ҷӯш, гӯшаи аспон, гӯшаи гамакҳо ё худ хобарғамчинҳо ва дар гӯшаи дигар роҳбаладон бодпаракҳоро барои парвоз омода мекарданд. Дар ин ҷо ҳамчун инфрасохтор ду суфраи болопӯшида ва як ҳоҷатхона мавҷуд аст. таври мудири хоҷагӣ ба мо иттилоъ дод, солҳои охир омадани сайёҳ ба ҳудуди хоҷагӣ зиёд гардидааст ва нақша доранд, ки вобаста ба ин инфрасохтори хубтаре барои қабули меҳмонону сайёҳон тарҳрезӣ намоянд. фермаи оҳупарварӣ аз соли 1972 инҷониб дар ин хоҷагӣ фаъолият дорад. аввалин бор 24 сар оҳуро аз шаҳри Приморски, Россия оварда буданд соли 1972, ки дар ин шароити мо хеле мутобиқ шуд. Баъд оҳиста оҳиста то ба имрӯз ба 320 сар расид. ин оҳуро мо ҳамчун барои шохаш парвариш мекунем, ки аз ин дорои пантакрин тайёр карда мешавад. ин барои нигоҳ доштани саломатӣ, пурқувват кардани организм, барои амин касалиҳо лозиманд. сайёҳон қариб 2 сол шуд, ки ба инҷа ташриф оварда истоданд. сайёҳон аз ин сайёҳат хеле хурсанд мераванд ва сафи онҳо зиёд гардида истодааст. кӯшиш мекунем, ки дар оянда барои сайёҳон шароит муҳайё кунем, то ин ки онҳо ҳам истироҳат кунанд, ҳам аз манзараҳои зебо ва аз дидани оҳу баҳравар гарданд. каме баъдтар аз поёнтари майдончаи истодаи мо як галаи оҳувон гузашт, ки ҳама сайёҳон бо як диққати махсус онҳоро тамошо карда навор гирифтанд. дар ин ҷо сайёҳон дурбин ҳам доранд, ки тавассути он тамошои оҳувон боз ҳам хубтар имкон дорад. пас аз тамошои оҳувон наврасон ба бозии бодпарак машғул шудаю дигар сайёҳон ба сайёҳати асбсаворию тамошои табиати атроф ва размгирӣ пардохтанд. имрӯз мо ба хоҷагии оҳупарварӣ шӯрхок омадем. хатсайри мо ба вақти ҷашни наврӯз мувофиқ омад. чанд рӯз борон буд, мо интизори ҳавои бебориш будем. хеле ки имрӯз ҳаво хеле мусоид аст барои сайёҳат кардан. аз шаҳр мо берун аз шаҳр 1.5 соат роҳ тарафи дараи Қаратоғ омадем. мо ба ин мавзеъ омада ғайр аз оҳу тамошо кардан, ғайр аз расм гирифтан, бо мо якчанд кӯдакон имрӯз ҳастанд. мо барояшон бодбарак ташкил кардем, бо ҳамроҳ овардем ва ба онҳо нишон додем, ки хел бодбаракро ба осмон сар додан мумкин. ҳоло бошад онҳо бо шавқу шӯр бозӣ карда истоданд, бодбаракҳошон дар осмонанд. дигар сайёҳон хеле роҳат нағз, дигар сайёҳон бо аспсаворӣ, тамошои оҳу, расмгирӣ ва инчунин якчанд шутурҳоро мо инҷа дидем. дар ин мавзеъ хеле мавзеъи зебо, табиати бой дорад ва дарахтон шукуфта истонданд. баҳор шудааст, наврӯз омад. оё шумо медонед, ки ана ҳамин хатсайри ташкил намудаи шумо унсурҳояш бештар ба сайёҳати аграрӣ ё худ агротуризм рост меояд? бале, фаъолияти асосии ширкати Дургард ин кӯҳнавардӣ аст. мо рости гап мо аз мувофиқи талабот хатсайро ба хоҷагии оҳупарварӣ мо ташкил намудем. чанд ҳафта боз ба ин мавзеъ мо хатсайрамонро ташкил намудем, барои он ки миёни сайёҳон хатсайри аграрӣ талаботи зиёд дорад ва мо кӯшиш мекунем, ки ба дигар мавзеъҳоям хатсайр ташкил кунем, хатсайрҳои аграрӣ ташкил кунем. ба наздикӣ аз хоҷагии Норак ба мо занг заданд ва пешниҳод карданд, ки мо хатсайр ташкил кунем ба хоҷагишон. мо нақша дорем пеш аз таъсиси хатсайр онҷо равем, аз назар гузаронем. агар шароитҳое ки онҳо муҳайё карданд ба талаботҳои хатсайрҳои мо
мувофиқ гардад, мо бо он хоҷагӣ шартнома баста сайёҳонро ҷалб намуда мебарем. тавре маълум мешавад, ба сайёҳон сайёҳат кардан дар ҳудуди хоҷагии оҳупарварӣ хеле писанд омадааст. ҳангоми суҳбат бо яке аз сайёҳон маълум шуд, ки дербоз дар дил орзуи иштирок кардан дар чунин сайёҳат ба хоҷагии фермерӣ будааст. Я Абдукагорова Махина, вообще родом из Таджикистана, очень люблю путешествовать. Лично в этой локации, оленевой ферме, первый раз. Очень приятно. Я, в общем, люблю животных, смотреть на вот это целое стадо было приятно для души. И всю зиму я ждала поездки какой-нибудь в горы. И когда представился такой шанс побывать в таком шикарном месте со зверьми, с красивыми пейзажами, это было очень приятно. Планирую еще раз сюда приехать и уже на лошади проехаться. сайёҳдухторе ки дар сар тоқии гулдузӣ дошт хурсандона ба мо гуфт, ки чанд сол боз машғулияти дӯстдоштааш сайёҳат кардан ба гӯшаҳои нотакрори меҳан гардидаву ният дорад боз ба дигар манотиқи Тоҷикистон ва берун аз он сафар намуда ҷаҳонбинии худро васеъ намояд. Впервые я на оленевой ферме по Таджикистану уже в 3-й год путешествую с дайдушками. Тут я впервые, очень понравилось, хотя я думала, будет очень скучно, но по дороге очень красивые места, виды, красивые фоточки, так что надеюсь, еще приедем сюда. Больше всего мне понравилась наша фотозона, где мы останавливались, получается, это уже после кишлака Каратак, остановили в очень красивом месте, получается, видны и эти горы, и другая сторона была видна, там мне прям очень понравилось. Впервые, конечно же, это олени. Самое главное, потому что я их впервые в жизни по-настоящему видела. Во-вторых, это гамаки. Впервые я тоже ими воспользовалась, мне это тоже очень понравилось. барои боз ҳам хубтар тамошо кардани оҳувон ва наздиктар навор гирифтани онҳо мо ҳамроҳи роҳбалад ва наворбардор ба гӯшаи нисбатан хилваттар рафта оҳувонро бо дурбин тамошо кардем. маълум мешавад, ки роҳбалади хатсайр Ҷаъфар усули хуби наворгириро барои худ тавассути дурбин кашф кардааст. наворбардори барнома бошад, бо ин наворҳо қаноат накарда хост барои навор бардоштан худаш танҳо ноаён ба назди оҳувон рафтан навор гирад. воқеан ҳам кӯшишҳои ӯ натиҷа дод ва барои барнома чунин наворҳои беҳтаринро дарёфт кард. ҳамин тавр пас аз тановули хӯроки нисфирӯзии сайёҳон озими рафтан шуданд ва мо ба ғондоштани кариматҳою лавозимоти дигар оғоз кардем. барои тоза нигоҳ доштани муҳити сайёҳатамон бошад, партобҳоямонро ҷамъ карда ва бо ҳам дар ин ҷо акси хотиравии гурӯҳӣ гирифтем. ҳамин тавр аҳли хатсайр бо роҳи омадаи худ тамошокунон аз манзараҳои дигари аз мадди назар дурмондаи хоҷагии оҳупарварии деҳаи шӯрхоки дараи Қаратоғ бозгаштем. дар бозгашт мо тибқи нақшаи хатсайр аз осорхонаи санъати амалию халқӣ ба номи Мирзо Турсунзода воқеъ дар деҳаи Қаратоғи шаҳри Турсунзода дидан кардем. дар ин ҷо роҳбалади осорхона таърихшинос Рӯҳулло Ҷурабоев аҳли хатсайрро бо таърихи рӯзгори шоирӣ шинохта ва қаҳрамони Тоҷикистон устод Мирзо Турсунзода инчунин якчанд бозёфтҳои археологии ҳудуди дараи Қаратоғ шинос намуд, ки сайёҳон аз онҳо якҷаҳон баҳра бардоштанд. умедворем, ки аз тамошои рафти хатсайри навбатии мо ҳамроҳи сайёҳон аз дохилу хориҷи мамлакат таъсироти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи хатсайр аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.